салом бинандагони хабартиҷӣ. ман шуморо ба ин моҳи шарифи рамазон муборакбод мекунам ва ба шумо сиҳату саломатӣ орзумандам. вале шӯрои уламо имрӯз гуфтанд, ки дар робита фарорасии моҳи шарифи рамазон дар муроҷиатномаи худ навиштааст, ки рӯза ибодати пурмашаққат буда сабру таҳаммулро мехоҳад ва на ҳама талаботи онро иҷро карда метавонад. чунки дар робита имрӯз шӯрои уламо дар 8 ҳолат ба бемороне, ки ба табибон ҳолати онҳоро вазнин арзёбӣ карданд, мусофирати тӯлонӣ, маҷбур кардани шахс барои рӯзадорӣ, занҳои ҳомиладор ва ширдеҳ, шахсони гурусна ва пиронсолон хӯрдани рӯзаро иҷозат додааст. шӯрои уламо аз сокинони ҷумҳурӣ хостааст, ки вобаста ба шароити пешомадаи сирояти коронавирус дар ҷаҳон ба саломатии худ беаҳамиятӣ накарда, муҳоҷирони дар хориҷ қарор дошта дар ҳолати ҳис кардани нишонаҳои бемории таҷлилан ба табибон муроҷиат кунанд. аз соҳибкорони ватанӣ ва бурунмарзӣ хостааст, ки ба муҳоҷирон меҳнате, ки айни ҳол дар ҳолати карантин қарор доранд, ёрии беғаразонаи худро дариғ надоранд. бо назардошти вазъияти пешомада, мо мушкилот дар муносибатҳои байналмилалӣ ба кормандони соҳаи кишоварзӣ тавсия медиҳем, ки гирифтани рӯзаро ба қазо гузоранд, гуфтааст шӯрои уламои ҷумҳурӣ. яке дӯстони азиз, ин гапҳо меборад, ки шумо метавонед рӯза нагиред агар муҳоҷироне, ки дар Русия ҳастанд, ва ё метавонанд рӯза надоред. чунки вақте ки шумо рӯза медоред, бале ин доштан дар кор аст, вале дар ҳамин ҳолате ки ҳозир коронавирус ҳаст дар ҷои мо, шумо наметавонед дошта, чунки организми шумо, таркиби организматон, ҳамон витаминҳо гум мешавад ва шумо тез мубаддал мегардед ба вирус. барои ҳамон дӯстони азиз, ки чи он савол доред, ҳатман нависед. мана 8 хел одамоне ки метавонанд бояд надоранд. шумо ки дошт, ки надошт, ҳатман нависед.